Ҳолатҳои хатарнок ҳангоми ҳомиладорӣ. Ҳангоми ҳомиладорӣ зан метавонад сардард ё дарди шикамро эҳсос кунад, ки баъд мегузарад. Аммо баъзе ҳолатҳо хатарноканд ва ба духтур муроҷиати фаврӣ талаб мекунанд. Ҷараёни хун аз роҳи ҷинсӣ дар ҳар муддати ҳомиладорӣ метавонад аломати хатари қатъшавии ҳомиладорӣ ё ҷудошавӣ пеш аз вақти платсента бошад. Сардард, дилбеҳузурӣ ва варам ҳатман фишорро чен кунед. Агар фишор баланд 140/90 ва боло, бо сардард ва варам бошад, фаврӣ ёрии таъҷилӣ даъват кунед. Дард дар ҳар қисми шикам, ки намегузарад, метавонад хатарнок бошад ва ниёз ба ёрии таъҷилӣ дорад. Хориш ва догҳои пӯст метавонад аломати патологияи ҷигар бошад, марбут ба ҳомиладорӣ. Дар ин ҳолат бояд зуд ба духтур муроҷиат кард. Ҳомиладорӣ ҳолати махсуси саломатӣ аст. Беҳтар аст ҳар вақт эҳтиёткор бошед ва ба духтур муроҷиат кунед.